Дар робита бо натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Исфара дар давраи соли 2022 нишасти матбуотии раиси шаҳр Баҳоваддин Баҳодурзода баргузор гардид, ки дар ҷараёни он кормандони расонаҳои хабарии ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ ҳузур доштанд. Нишастро муовини раиси шаҳр Суруриддин Зиёваддинзода ифтитоҳ намуд. Сипас шаҳрдори Исфара оид ба натиҷаҳои фаъолияти соли сипаришудаи соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ба таври мухтасар маълумот пеш овард. Зимнан шаҳрдори Исфара таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба вазъи иҷроиши нақшаи буҷет, натиҷаҳои фаъолияти соҳаҳои саноату кишоварзӣ, сохтмону ободонӣ, маорифу тандурустӣ, бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ ва таъмиру тармими роҳҳо ҷалб намуд. Аз ҷумла гуфта шуд, ки новобаста аз ҳодисаҳои маълуми дар марз рух дода ва дигар мушкилоти ҷой дошта, дар натиҷаи истифодаи самараноки имконияту захираҳои мавҷуда, рушди иқтисодӣ аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ ба андозаи 42%, маҳсулоти кишоварзӣ 19,2%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 1,8 маротиба, савдо 5,3% ва хизматрасонии пулакӣ 5,1% таъмин карда шуд. Дар давраи ҳисоботӣ ба маблағи умумии 581,1 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда шуд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 171,9 миллион сомонӣ зиёд буда, суръати рушди истеҳсолот 142% таъмин карда шуд. Истеҳсоли маҳсулот дар 55 корхонаҳои саноатӣ дар қайди омор буда, ба 333,5 миллион сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2021 154,7%-ро ташкил намуд. Дар сектори хусусии истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 193 миллион сомонӣ, ҳаҷми хизматрасонии барқ ва обу канализатсия 54,5 миллион сомониро дар бар гирифт, ки дар қиёс ба соли 2021 мутаносибан 54 миллион сомонӣ ва 171,9 ҳазор сомонӣ зиёд аст. Ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастури Пешвои миллат оиди рушди саноати сабук дар давраи ҳисоботӣ ду корхонаи пойафзолдӯзӣ бо иқтидори солонаи 40 ҳазор ҷуфт пойафзол дар маркази шаҳр ва се корхонаи дӯзандагӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Зебо» дар маркази шаҳр, Азизаи Чоркӯ ва Икромӣ дар ҷамоати деҳоти Чоркӯ ва Чилгазӣ ба фаъолияти корӣ шурӯъ намуда, дар маҷмӯъ ба маблағи 1 миллиону 563 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд. Дар давраи ҳисоботӣ корхонаю коргоҳҳои дӯзандагӣ 83 030 дона либоси мактабӣ истеҳсол намуданд, ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 4795 дона зиёд мебошад. Тибқи маълумоти гумрукӣ, дар ин давра гардиши савдои хориҷӣ 31 миллиону 603 ҳазор доллари амрикоиро ташкил намуд, ки нисбати соли пешин 2 миллиону 814 ҳазор доллар зиёд мебошад. Бо ҳисоби пулӣ ба маблағи 22 миллион доллар маҳсулот содирот гардид, ки нисбати соли 2022 9,2 миллион доллар ё 80% барзиёд буда, воридоти маҳсулот баръакс 33,5% ва ё ба андозаи 4,8 миллион доллар кам гардид. Боиси зикр аст, ки дар соли 2022 сохтмон ва ба истифода додани 11 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба нақша гирифта шуда, онҳо дар муҳлат ба истифода дода шудаанд. Бо вуҷуди тадбирҳои андешидашуда, панҷ корхонаҳои саноатӣ фаъолияти корӣ надоштанд. Дар соҳаҳои растанипарварӣ ба маблағи 718,7 миллион сомонӣ ва чорводорӣ 279,6 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шуда, суръати афзоиш мутаносибан 126,5% ва 103,8% таъмин гардид. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр барои иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат оиди вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи имконияту захираҳои мавҷударо сафарбар менамояд. Тибқи қарори раиси шаҳри Исфара ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр оид ба омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтмон аз аз навсозӣ, таъмиру тармим ва таҷҳизонидани 571 адад иншооти истеҳсоливу иҷтимоӣ ба нақша гирифта шудааст. Дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ аз 184 адад иншооти ба нақша гирифташудаи соли 2022 147 адади он ба маблағи 76,2 миллион сомонӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда, дар иншооти боқимонда корҳо бо маром идома доранд. Минбаъд намояндагони расонаҳои хабарӣ ба раиси шаҳр оид ба вазъи корхонаҳои истеҳсолӣ, таъминоти аҳолӣ бо қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ ва оби ошомиданӣ, бунёду нигаҳдории муассисаҳои томактабӣ, тадбирҳо ҷиҳати рафъи норасоии кадрҳо дар соҳаи тандурустӣ, раванди таъмиру аз навсозии хонаҳои истиқоматии сокинон ва иншоотҳои инфрасохтории деҳоти назди сарҳадӣ, ки дар раванди муноқишаҳои мусаллаҳонаи марзии 16-18 сентябри соли 2022 хароб шудаанд, кӯмакҳои моддиву маънавӣ ба сокинони дар раванди муноқишаи мазкур зарар дида, таъмиру таҷдиди роҳҳои манотиқи назди сарҳадӣ, ҷараёни гуфтушунидҳо оид ба муайян намудан ва аломатгузории хатти сарҳади давлатӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон саволҳо пешниҳод карда, ҷавобҳои қонеъкунанда гирифтаанд.